Салом алейкум бародаро. Ина капкои мо чуҷуҳо. Ина уже тухм дар омадан як хелеш. Ина имрӯз як дона тухм кадан ирӯз. Якташ як дона тухм кадай. Ина байнда нарам ҳастай, моддаам ҳастай. Ина чуҷуҳои фурӯшиай. Ҳама чуҷуҳои гибрид фурӯшиам бародаро. Каседа ки дар корай, номродам мемонем, ватсапам ҳастай ҳамин номрода.